салом дӯстон, ман як рӯз тамошобинон азиз вақте ки ман дар интернет барои барномаи имрӯза видео мекуфтум, дар як видео задам ки маро хеле дар ҳайрат гузошт ва ман хостам ки ира ба шумо нишон диҳам. Тамошобинон азиз, ман то имрӯз намедонистам ки одамизод метавонад ки қувваи ғайриоддӣ дошта бошад. Масалан, бо як ишораи дасташ мошина чапа карда тона агар. Тамошобинон азиз, ман имрӯз ба шумо то 5 видеоро нишон медиҳам ки ҳамин гуна одамо дар кадр ғалтидагиянд ва қувваи худшона нишон додагиянд. Ин сурати бо фароғат марҳамат тамошо кунед. дӯстон, агар шумо ва ё рафиқонатон хоҳиши гузаштани границаи Қазоқистонро дошта бошад, ба ин рақамҳо ҳатман занг занед. Мошинҳои замонавӣ дорои вайфай бепул ва дар роҳ масъалаи гаиҳоро худашон ҳал мекунанд, чунки аллакай дар ин соҳа тӯли 7 сол аст ки кор ва фаъолият доранд. Ва агар дар хусуси документҳоятон ягон мушкиле дошта бошед, онҳо бепул ба шумо кӯмак мекунанд. Ва дар охири гуфтаниам ки аз номи канали ман гап занед, ба шумо 500 рубле скидка карда мешавад. дар ин видео як ҷавон дӯсти худро аксбардорӣ дорад ва ногаҳон шахси аҷиберо мебинад. ӯ дар ҳайрат монда ӯро пайгирӣ мекунад. видеои навбатӣ дар супермаркет мебошад. хуб бингаред. ба гумонам ба ин духтар хуш наёмад амали шахси пешангӣ ва ӯ аробачаи ӯро бе ёрдами дасташ аз роҳаш бероҳа кард. барномаро идома медиҳем. ман рости гап нафаҳмидам ки дар ин видео чӣ рух медиҳад. агар касе аз шумо ин видеоро пештар дида бошад, дар комментария ҳатман нависед ки ин чӣ буд. видеои навбатӣ низ мӯъҷизавист ва аҷибияш дар он аст ки ман то имрӯз фикр намекардам ки ба воситаи мӯъҷиза телефонро дуздида шавад. ба ин мард нигаред. аввал телефонро ба тарафи худаш мекашад ва баъд гӯё ки ҳеҷ гап нашуда бошад, оҳиста оҳиста телефонро ба ҷайбаш меандозад. магия дӯстон, дузди мӯъҷизавист ва ё ман чизеро нафаҳмидам. фикри шуморо ба мисли ҳамешагӣ дар комментария интизорам. ин кадр аз видеорегистратори як мошин мебошад. бубинед ки ҳеҷ кас набуд ва ин одам аз ҳеҷ куҷо пайдо мешавад. дӯстон, агар фикр кунед ки ӯ аз болои мост меафтад, шумо хато мекунед. охир дар ин замон дар болои мост ҳам касе набуд. дӯстон, боз як шахси аҷиб ва мӯъҷизавиро бубинед, ки бе ягон монеа ба дохил медарояд ва баъди чанд лаҳза мебарояд. фақат ҳамин марди бенавое ки дар ин ҷо хоб аст, дар ҳайрат мемонад
ман фикр мекунам ки на танҳо ин мард балки ҳамаи мо шумо дар ҳайрат мондем. видеои навбатӣ аз чархпол гирифта шудааст. Фақат ман ин хелашро то ҳол надида будам. ин монтаж аст ё ин ки не, ман рости гап нафаҳмидам. Тамоман номумкин аст монтаж буданаш. дӯстон, шумо дар ин бора чӣ фикр доред? Мошин метавонад худ аз худ ба ягон ҷое ғайб занад? дӯстон, видеои навбатӣ камтар аҷиб менамояд, чунки бубинед ки як мотоциклист ба зери поезд мемонад, ногаҳон чӣ хеле ки истода ба зери поезд мемонад ва соқу саломат аз зери поезд мебарояд. фақат чӣ гуна дар кадр дида намешавад. дӯстон, шумо чӣ фикр доред? Чӣ шуд ки ӯ зинда монд? тамошобинон азиз, дар ҳамин ҷо видеоролик ба охир мерасад ва ба мисли ҳамешагӣ агар шумо маъқул шуда бошад дастгирӣ кинем бо лайкотон ва ҳатман подписываться кинем дар канал ва зангулачаро фаромӯш накунем зер карданда ва ин ду видеои дигари ҳам тамошо кунем, барое ки хеле ҷолиб ҳастанд. Бо шумо буд Некрус. То видеоҳои оянда, хайр.